Медонӣ, зиёд саросема ҳастӣ ва баъзан вақт асабӣ мешавӣ. Ба ҳамин хотир дар бештари ҳолатҳо гурӯҳи эҷодиро меранҷонӣ. Рост? Бале. Ба ростӣ, ман чунин ҳолатҳоро дар худам эҳсос намекунам, аммо мегӯянд, ки аз тарафи дигар намоёнтар аст. Бинобар ҳамин ҳам ман аз ту ва аз гурӯҳи эҷодӣ бахшиш мепурсам. Бале, дӯстони азиз, тасмим гирифтем, ки дар барномаи имрӯзаи «Мегӯянд ки» ҳамин мавзӯъро матраҳ созем, яъне бахшишро. Мегӯянд, ки ранҷиш ва нафрат дар вуҷуди инсон ҳар қадаре зиёд бошад, ба ҳамон андоза қалби одам торику дардманд мешавад. Чӣ гуна ба қалби одамон нафрату ранҷиш ворид мешавад? Мо аз куҷо ин эҳсосро дар вуҷуди худ қабул мекунем? Инсон дорад эҳсос, инсон дорад ақл, инсон дорад виҷдон. Дар тоҷико мегӯянд, ба иззати нафси кас нарас. Масалан, ягон кор шуд, ягон воқеа шуд, мо нафси ӯро ба назар нагирифтем, хафагӣ пайдо мешавад ё ки ранҷиш пайдо мешавад, ранҷиши нафсӣ. Ин, масалан, шумо ҳаққаша надодед, як пиёла чой накардед, нагуфтед, эҳтиром накардед. Хеле тоҷикҳо дуруст мегӯянд, иззати нафс. Одаме ҳаст, ки дилаша хафа мекунед ва шуморо дӯст медорад, меҳрубон мекунад, шумо як амале мекунед, ки вай чӣ мешавад? Хафа мешавад. Ина мегӯянд, ки ранҷиши эҳсосӣ. Ранҷиши эҳсосӣ дар ҷавоно бисёре. Як каса дӯст медорӣ, вай туя чӣ кор мекунад? Нописандӣ мекунад. Ана мешавад ранҷиши чи? Эҳсосӣ. Дил ранҷиш мегирад. Акнун як каса шумо ақидаҳоша паст мезанед, мешавад ранҷиши ки идеявӣ ё ғоявӣ, ақидавӣ. Ранҷиши виҷдонӣ, яъне ки принсипҳои ахлоқиро, масалан, вайрон кардан. Ҳар кас як принсипҳои ахлоқӣ дорад, моральный принцип ҳаст, ки мисол мо метавонем, ки нисбати ягон кас як рафторе кунем, ки ахлоқро нишон доди он бошад, маънавиёти ӯро таъсир мерасонад. Вақте ки дар қалби мо ранҷиш пайдо шуд, дар ин ҳолат чӣ ҳодиса ба амал меояд ва чӣ паёмадҳои ногувор дорад? Нафс ба виҷдон ҷанг мекунад. Инра мо астенизатсия мегӯем, бемории астеникӣ. Эҳсос ба ақл ҷанг мекунад, мо ина депрессия мегӯем, фобия мегӯем, агрессия мегӯем. Ақл агар бемор шавад, неврастения мешавад, мондашавии асаб. Виҷдон агар бемор шавад, мо ина мегӯем неврози фикрҳои безоркунанда. Як фикр сарба мебиёд ё ки ягон, масалан, мегӯяд, ту худата куш ё худата парто ё худат ягон кор кун, ки ин аз ҳамин невроз сар мезанад. Албатта, ин оғози кор аст. Ранҷиш паёмадҳои дигаре низ дорад. Он ҳар қадар зиёд шавад, ҷисми мо ҳамон андоза осеб мебинад. Дар ин росто доштани эҳсоси ранҷиш дар муносибатҳои рӯзмарраи мо халал ворид месозад, моро намегузорад, ки бо дигарон дуруст муомила кунем, рафторҳоямонро дар ҷомеа ба тартиб дарорем ва чандин паёмадҳои нохуши дигар. Вақте ки иттилооти ранҷишӣ вориди мағзи мо гардид, дар ин сурат чӣ ҳодиса ба амал меояд? Иттилооти ранҷишӣ ворид мешавад дар мағзи чап. Дар мағзи рост сурат, образи он сохта мешавад. Ин ҳолат, яъне иттилооти ранҷишӣ, ин ҳолат таъсир мерасонанд ду мағз, яъне дид ки фикр шуд ё фикр образро тавлид кард дар мағзи рост. Инҳо таъсир мерасонанд ба мағзи мобайнӣ. Мағзи мобайнӣ дору ҳосил мекунад, яъне ки доруҳое ки ҳолати ранҷиширо ба вуҷуд меоранд, гармонҳои махсус, ва ин сабаби паст шудани гармонҳои саломатӣ мешавад. Дар мағзи дарозрӯя маркази ҷоғар ҳаст. Маркази ранҷиш ин маркази иҷтимоист. Пас худ ба худ оҳиста оҳиста тарбия мешавад. Масалан, кӯдака шумо дар хона тез тез хафа кунед, тез тез хафа кунед, вай калон мешавад, кӯдаки тезранҷиш мешавад. Ҳаст ку одамои тезранҷ, вай аз оила мешавад. Вақте ки ранҷиш ангеза ёфт, таъсир мерасонад ба маркази чӣ? Маркази ҷоғар. Ва одам бемории чӣ мешавад? Ҷоғар, гулу дард, рагҳои ана ҳамин ҷора фишурда мекунад, гардиши хунаша нодуруст мекунад. Ин сабаб мешавад ки ранҷиш ҳамсоя ҳаст, ҷоғар ва гулу, яъне ки ба ҳолати, ба забони духтурӣ мегӯянд трофика, вайроншавии трофика, гардиши хун, назорати ки асаб дар ҳамин ҷо вайрон мешавад. Вақте ки ин пайдо шуд, ҳосилшавии гармонҳо дар ғадуди сипаршакл вайрон мешавад ва мешавад ҷоғари дарунӣ. Ҷоғари берунӣ аз ҳисоби норасоӣ ёд мешавад. Ки ҷоғари дарунӣ аз ҳисоби чӣ мешавад? Аз ҳисоби ранҷиш мешавад. Анаку тасаввур кунед ки ин одам як умр мегардад, аз дил шикоят мекунад. Масалан, зан бошад, ҳайзаш вайрон мешавад, мард бошад, мушкилотҳои боғӣ пайдо мешавад, сутун меҳра, бисёр корҳо мешавад. Акнун тасаввур кунед, агар одам як кор кунад, ҳамин чизҳо гум мешаванд. Бемории ояндае ки ин қадар бемориҳо мешавад, дил, бемориҳои сутунмӯҳра, бемориҳои гурда, умуман мубодилаи моддаҳо ки вайрон шуд, хурду хӯрок ки вайрон шуд, организм касал шудан мегирад. Гурда дар охир касал мешавад, чунки ба ҳама он ҳосилотҳое ки вайрон ҳастанд, мубодилаи моддаҳо нодуруст шуд, гурда бояд филтр карда бурорад ва гурда ба нагрузка вазминӣ меғалтад ва мешавад бемории гурда. Яъне ки як маҷмӯаи бемориҳо пайдо мешавад. Ва агар одам бахшида натонад, ҳамин қадар проблемаҳо намешавад. Ана акнун фаҳмидем ки ранҷиши беҳуда то чӣ андоза дар зиндагии мо мушкил ба бор меорад. Ҳамон эҳсоси номаълуме ки ҳеҷ гоҳ ба чашм намерасад, вале ҳамин ҳисси ноаён харобиҳои чашмрас ба зиндагии мо мерасонад. Мегӯянд ки бо як ҳисси бахшиш мешавад ҳама ин ноҷӯриҳоро аз рӯзгори худ дур сохт. Аммо чӣ гуна? Оё бахшидан осон аст? Дар зиндагонӣ хиёнатро бахшидан бар решаи хиёнат об рехтан аст. Фиребро бахшидан фиребгарро мукофот додан аст, ҷоиза додан аст. Дурӯғро бахшидан бар решаи дурӯғу дурӯғгӯиву дурӯғчиҳо об рехтан аст. Чӣ душворӣ дорад бахшидан? Охир як калимаи содда ва осонбаён аст ку. Бе ҳеҷ душвор мешавад онро талаффуз кард. Ва ё ин ҷо масъалаи дигар аст. Барои он ки дар ин ҷо фикр ҳаст. Аввал фикра гирифтан даку ин реша. Дар ин ҷо сурату образи ҳамон, ҳиссиёти ҳамон воқеаи ҷанҷолист. Ҳарчанд кӯшиш кунад, инҳоро гум карда наметавонад. Хай гӯем, агар иродаманд бошад, интеллектуал, яъне ки зиёӣ ба қувват бошад, меқапад, лекин дарун дар ҷӯшу хуруш дар ҷӯшу хуруш аст. Барои ҳамин мутахассис дар кор аст. Худ ба худ бисёр чизҳоро бахшида намешавад. Барои мо ҳастем дар ин соҳа ки мо масалан ин фикру ин сурату образҳое ки дар сари ӯ ҳастанд, ҳисонитар ин чизҳоро ба вуҷуд мебиёранд, мо инҳоро барҳам занем. Касе ки мебахшад, бахшида мешавад. На ҳар кас қудрати бахшидан дорад, Чунки ин сифата Худо дорад. Фақат касоне метавонанд бигиранд, ки дар ҳақиқат дар ботини онҳо як асилият ҳаст, як нерӯи бузург аст. Ва миллати мо миллати бахшанда аст. Айни гап, воқеиятро гуфтед. Як кори хатое, ки чанд сол пеш дар телевизион ҳамкор кор мекардам, як кори нохубе карда будам ва ҳамин қадар азоб омед дар виҷдонам. Ҳамон чиз ҳам дӯсти дӯст ҳам будем, бо дӯсти яку гем, чӣ гуна гем, дӯсти он қадар наздикам не, аммо шиноси наздикам будем. Ва хай, намегӯям, чӣ кор буд, бигзор ин сир бимонад. Аммо як моҳ қабл тариқи СМС пурсидам, гуфтам: «Дӯстам азизам, ман ҳам фалон сол фалон корро анҷом дода будам ва ҳамин қадар вақт, яъне ки маро азият медод, ки агар тавонӣ, маро бубахш». Ва дар ивазаш чунон гапҳои суханҳои хубе гуфт, ки ман мехоҳам тамом дигар аз бахшиш худашро дур карда, то ки ман нороҳат, ҳоло ки ман тариқи СМС навистам. Гуфт: «Не, мо ба ту ҳоли ҳамкорӣ карда мехоҳам, фалон кор кардам». Ва ҳамин гуна, яъне ки бо дӯстимон боз ҳам зич, фикр мекунам, зичтар шуд бо ин нафаре, ки ман як кори нохубе яке анҷом дода будам. Умуман нашудааст, ки касеро бахшида бошед? Гуфтед дар аввал, ки ман умуман хислати бахшояндагӣ надорам. Масалан, хуб, ба ғайр аз он ҳолатҳое, ки гуфтед, хиёнату дурӯғу дигар, аммо мешавад, ки шумо бо як кас, масалан, тасодуф мекунед, ба ягон кас мумкин На, ин кор, масалан, дар бораи бахшиш, масалан, борҳо шудааст. Ман дур намеравам. Боре омадам, як мошин омад, аз паси мошини ман зад. Ман фаромадам, дидам, як мошини пачақ мачақи кӯна, як одами марди камбағал он мошини маро зад. Ман гуфтам: «Мошина дар чанд пул таъмир мешавад?» Ман ӯро пул додам, гирам, мошини худа таъмир кун. Ранҷишу якдигарнофаҳмӣ бештари вақт дар миёни оилаҳо ба вуҷуд меояд. Равоншиносон мегӯянд, ки бахшиш напурсидан дар оила муҳаббатро коста мегардонад, аммо бахшиш пурсидан баръакси ҳол аст. Равоншиносон мегӯянд, ки масалан, мардон дар назди бонувон, ҳамсаронашон, хеле кам бахшиш мепурсанд. Шумо чӣ? Узр мепурсам, яке бо тавр ҳаракат мекунем, бо тарзи шӯхӣ бошад. Намедонам, ҷиддӣ буданро шояд пурсида бошам ё шояд не, ман дар хотир надорам, росте. Аммо шӯхӣ ба шӯхӣ мепурсам, яъне ки агарам бошад, ҳаракат мекунам, ки ҳамонро ба як таври шӯхӣ гардонда узру маънӣ кунам. Яъне ки вақти узр пурсидан хеле хурсанд мешавад, хеле як ҳолате дар ӯ пайдо мегардад, худашро як, ва дар ивази ӯ мегӯяд: «Туам, шумо ҳам маро бубахшед». Яъне ҳолате аст, ки агар, ман фикр мекунам, дар оила агар иттифоқӣ бошад, муҳаббат бошад, ин чиз хеле хуб садо медиҳад. Дар оилае ки муҳаббату иттифоқӣ кам ҷой дошта бошад, дар ин ҳолатҳо, ба фикрам, камтар ба назар мерасад. Дар воқеъ мисоли хуб буд, вале на ҳама ин гуна рафтор доранд ва нисбати ҳамсарони худ муносибати хуб ба роҳ мемонанд. Масалан, як чизи нозука ман дар оилаҳои имрӯза дидам, ва ин як кори ҳатто илмӣ ҳам ҳаст, ки чаро ман медидам, ки занҳо бисёр вақт касал мешаванд, падару модар маҷбур мешаванд духтарони худро гиранд. Як сабаб он аст, ки чун зана мегиранд, дар атрофи зан аз қонунҳои маънавию аз қонунҳои динию аз қонунҳои фарҳангӣ як қафасе месозанд ва ӯро мегӯяд: агар ту ин корро кунӣ, ин аст, агар ту ин корро кунӣ, ин хел мешавӣ, агар ин корро кунӣ, дузахӣ мешавӣ, агар ин корро кунӣ, ту умуман аз чӣ мебароӣ, агар ин корро кунӣ, ту умуман. Дар атрофи ӯ як тарсеро аз ҳатто ки ҳадисҳо меоранд, оятҳо меоранд, ки ӯро чӣ кор кунанд, дар ҳамин чорчӯбаи ҳамин, гӯем ки, як муайян кардаи худашон нигоҳ доранд. Яъне набошад ҳам, он, гӯем ки, зани ҷавон дар зеҳнаш меистад. Бо воситаи ана ҳамин чорчӯбаҳо сабаби он мешавад, ки беморӣ мешавад, беморӣ пайдо мешавад ва ҳуқуқи ӯ пурра чӣ мешавад? Поймол мешавад. Ва ин сабаби он мешавад, ки ранҷиши зиёд мегирад ва касалӣ мешавад ва фарзандҳое ба вуҷуд мебиёрад, ки касалманду. Масалан, одаме ки ҷоғари дарунӣ дорад, Фарзандҳояш бисёр вақт фишори косахонаи даруни сар дорад, чунки мубодилаи моддаҳоро вайрон кард ку, яъне ки зиён ба насли худ мерасонад. Варзишгарон дар майдони муҳориба ба ҳам мушт мезананд ва гоҳе ҳолатҳо осеби ҷисмонӣ ба ҳам мерасонанд. Баъди ин ҳама оё ҳамдигарро мебахшанд? То куҷо ҳамин қадар дили бузург доштан дар кор, ки як рақибро бахшид? Пеш аз ҳама, варзиш маънояш медонед чи аст? Вай як худаш як мактаб аст. Дар он мактаб бояд танҳо қувва дошта бошед, дар оҷа ғурур надошта бошед, дар оҷа бояд кина, ноҳурматӣ бо рақиб надошта бошед. Дар ин сабаб ҳама вақт мо метавонем гуфти амо ҳар як рақиби худро, вақте мо салом мекунем, мегӯем good luck, желаю тебе удачи или барори кор, ба тани ғолибият мехоҳам. Валекин дар ин ҷо танҳо зур ғолиб мебарояд. Яъне танҳо қувваю бозу аст дар ин ҷо, бояд ғурур бояд вай набошад. Аз пишти бахшиш пурсидан зиндагӣ як кас хуб мешавад, аз пишти як кас бахшидан хирсандӣ як кас зиёд мешавад. Садҳо гулро ту мешукуфонӣ, як бахшиш. Яъне шумо тамоми рақибоне, ки масалан аз онҳо масалан ҳатто ҷароҳат бардошта будед, ҳатто Ноҳурматиҳо мо бисёр мебинем, бо мо бисёр меҷанганд. Thank you или вай ай ҳама да спасибо гуфтан, ба хотире ки баъд аз баромадани ринг вай маро ранги инсон меяд, бо оғӯш мегирад. Дар дарини ринг мо зур ҳастем, мо рақобат мебарем. Ба хотири чӣ? Ба хотири парафшон кардани байрақи худ, ба хотири нишон додани давлати худ. Валекин вай ма дар ягон гандагӣ накарда. Вай яъне варзиш касб аст, вай касби худша бояд нишон дад, бояд ҳамун чизе ки тӯли даҳсолаҳо карда, вай бояд бо ман рақобат барад. Офарин ба варзишгарон! Бахшиш пурсидан ва бахшида шудан чӣ эҳсос дорад? То чӣ ҳад дар зиндагии мо таъсири хуб расонида метавонад? Як чанд сол пеш як намоиш доштам, намоиш дар бораи кӯзаҳо буд ва як чандин нафарон дӯстон, ҳар касере ки ҳамун вақту вақти ташвиши намоиш, хоб, хелеҳо азёд мебаронд, хелеҳоро фаромӯш мекунӣ, наздикони худро фаромӯш месозӣ. Ва рӯзи намоиш як устоди бузург доштам, як устоди хуб, Бахтиёр Қаҳоров, ки дар соҳаи филмтасвирӣ хеле бароям дарсу зиндагиву ҳунар бароям ёд дода буд. Ҳамун нафарро дар рӯзи намоиш дидам ва баъд бар хотирам зад, ки ман ин касро файрод ки даъват накарда будам. Ҳамин қадар шармсор шудам ва пешаш дар рӯбароям ин қадар нафарон зиёд будам ва даромадам, рафтам: «Устод, бахшиш, ки ман дигар дурӯғ гуфта натавонистам». Гуфтам: «Устод, бахшиш, ки ман фаромӯш кардам, ки шуморо даъват кунам». Ҳамин қадар шармсор будам, аммо гуфт ки ҳеҷ гап негуфт, ман медонам, гуфт, аммо медонам, ки аз омаданам ту хурсандӣ. Бубинед, ки ӯ чунин маро бахшиш ва водор кард, ки коре нашудааст. Аммо ин барои нафарони дӯстону ё рафиқоне медонам, ки агар даъватнома барояш нафиристӣ, ӯ ҳаргиз ба тӯяту ба маъракат ё ба хостор ҷоят намеояд. Яъне барои ӯ баъзеҳо муҳим ҳамун даъватнома аст. Баъзеҳоро метавонем бо тариқи телефон даъват кунӣ ё ба як даҳан гуфтан метавонад биёяд, ё касеро фаромӯш кунӣ, метавонад хеле сахт биранҷад, ҳатто дӯстиро аз байн бибарад. Хоб, дигар унҷа кори бахшишам бигирем, ки корро ба сомон расонда наметавонад. Ва муаллим чунин ба ман гуфтанд, ки ман медонам, ки аз омадани ман ту ҳатто бо ҳамсарашон будам, ки ман медонам, Далел, ту аз омадани ман хеле хушҳол ҳастӣ. Бубинед, баъди ҳамин ин кору бор, ҳама намоишу ташвишу яктарафа шуд ва баъд шаб дар хона сари ин кор фикр кардам ва дар ин авфу бахшиши ин муаллим ман як тарбиятгарро дидам, як инсони шарифро дидам, як инсоне, ки доманаш, қалбаш пур аз илму фазлро дидам, ки ҳар кас наметавонад ин гапро барои ман ҳамон нафар якум бори аввал гуфтам. То имрӯз киро ранҷондем ва аз киҳо ранҷидем? Оё фурсати он нарасидааст, ки бе ҳеҷ дуdiлагӣ узр пурсем ва бори гарони ранҷишро аз китфи худ фарорем? Биёед, бахшиш мепурсем. Аз вазъияти ҳозир истифода бурда, аз модари хеш аввалан, ки чун дар домони худаш то имрӯз моро калон карда, тарбия кардам ва дар мавзӯи бахшиш ҳар гуноҳе кардам, фақат модар бахшидааст. Ҳар кори носазое мекунӣ, ҳолаташ меяд, ки шояд сари ғазаб садо баланд мекунӣ, шояд як кореро модарро дар ин кор иштибоҳ гумон мекунем, аммо сари ҳама мавзӯъ дар зиндагӣ, дар ҳама дирудор, ҳар пасту баландии, модар ҳама вақт хомӯш меистад. Ва баъд вақте ки мо аз бараш дур мешавему, дар зиндагӣ баъд мегӯем, ки модарро бубин, ки ҳамин қадар ман, гуфти гапо, пофишорӣ кардам, чизе нагуфт. Яъне ин аст самимият ва меҳру муҳаббат, шафқат ва домони покаш, ки ӯро доим дар ҳама ашъору рассомон дар ҳама ашъорашон ба фаришта рабт медиҳанд. Хоб, аз модари хеш ва аз нафароне, ки дар зиндагӣ шояд ба онҳо халале ворид карда бошам, шояд кори носазое нисбатшон анҷом дошам, худам намедонам ё шояд медонаму фаромӯш кард, ё шояд медонаму ғурурам маро имрӯз намегузошт то имрӯз, ки бахшиш пурсам, хеле узр мепурсам. Ташаккур, Далер. Мо низ бахшиш мепурсем. Бахшиш мепурсем аз тамошобинон, бахшиш мепурсем аз он ки ҳангоми пешниҳоди ҳамин барнома вақти шуморо гирифта бошему мабодо ки маълумоти дурусте барои шумо надодем. Хеле сода аст, хеле сода аст ин калима. Бидуни ҳеҷ душворӣ, бидуни ҳеҷ мушкилӣ мешавад гуфт, ки бахшиш. Бо гуфтани ин калима мо озод мешавем, рӯҳиямон озод мешавад ва тамоми буғзу кинаҳоро аз қалби худ дур месозем. Қалбамонро озод мекунем, қалбамонро сафед мекунем, рӯҳияамонро тоза мекунем. Барои ҳамин, дӯстони азиз, барои пурсидани бахшиш таъхир накунед. Ташаккур. Сабук шудам. Мо низ сабук шудем.